нилуфар раҷабова духтари раҳматуллои раҷаб узви зиндонии ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ бо як номаи шикоятӣ аз додситони кулли тоҷикистон хостааст қазияи боздошту ҷарима шудани ӯро таҳқиқ кунад. эътилофи созмонҳои зидди шиканҷа ҳимояи ҳуқуқии ӯ дар додгоҳро ба дӯш гирифт. раҷабова 2 рӯз пеш ба расонаҳо шикоят кард ки дар як амалиёти мақомот зидди сатр боздошт ва сипас дар идораи пулис таҳқиру таҳдид шуд ва пас аз як рӯз додгоҳ ӯро бо гуноҳи майдаъвбошӣ 550 сомонӣ ҷарима кард. ин зани ҷавон иддао мекунад гуноҳе надорад ва баръакс азияту таҳқир шудааст. гуфтам ки бояд ки аз рӯи қонун ту муҷозоти сахт шавӣ, аммо 2 фарзанди маъюб ки дорем мо дилмон ба ҳамун фарзандот сӯхт, ба ҳамин хотир 550 сомонӣ мо тура ҷарима кардем. хулоса гап ки ман дигар гап надоштам задан дада, ман дар ҳайрат мондам, ман хеле шоқ шуда истодам ки чаро бигем ки ҷабрдида ман, аммо мани бегуноҳа бо дар сари ман гуноҳҳои худшона задан. вазорати умури дохилӣ рӯзи 19 декабр бо нашри хабар дар сомонааш гуфт парвандаи раҷабова бар пояи шикояти шаҳрванд Раъно Абдуллоева барои суханони қабеҳи таҳқиромез ба додгоҳ ирсол шуд. Раъно Абдуллоева мудири шуъбаи кор бо занон ва оилаи ҳукумати ноҳияи Сино аз суҳбат дар ин бора бо Радиои Озодӣ худдорӣ кард. Вазорати корҳои дохилӣ навишт ки Нилуфар Раҷабова ба гуноҳаш пурра иқрор шуда ҷаримаро ихтиёран супорид. ман ягон пул насупоридам то ҳол. нилуфар раҷабова мегӯяд ӯ бо кормандоне ки ӯро боздошт карданд ҳеҷ гуна вориди баҳс нашуда буд ва чун далел сабти ин суҳбатро ҳам дорад, аммо дар додгоҳ ин ҳамаро ба гуфтаи ӯ ба инобат нагирифтаанд. як шоҳидеро овардам ки ман якум бор дидам. ман ростиш ҳайрон шудам. Фарзона фамилияш насабаш ба хотирам нест. Фарзона ном доштиян. соҳиби 5 фарзанд будиян. ман гуфтам ки ту ман шуморо намешиносам, аз куҷо пайдо шудин? мега ки вақте ки тура боздошт кард ҳамин занак, ҳатто намедонад ки номи ин занак чист. Раъно Абдуллоев аст ку, ҳатто намедонад ки номи ин занак чист. баъдан судя гуфтан ки шумо чӣ дидин? Гуфтан ки аз ҷониби шаҳрванд дидам ки гӯё ки ман Раъно Абдуллоеваро даштномаҳои қабеҳ додам. нилуфар бо 3 фарзандаш дар хонаи модар зиндагӣ мекунад. 2 кӯдакаш ба бемории шикасти устухон гирифторанд ва худи ӯ рӯзҳои аввал ин бемориро пушти сар мекунад. ҳамин рӯз нафақаи фарзандома 540 сомон ман ҳар моҳ мегирам. ман намедонам ӯро дар 2 кӯдаки касалам беморам гирифта истифода барам ё ки пули онҳоро супорам. ман хеле шароит надорам. нилуфар мегӯяд ҷарима шуданаш бо гуноҳи майдаъвбошӣ баъди он сурат гирифт ки қазияи худро расонаӣ кард. мисли ӯ Муҳаммадзариф Саидов ҳам мегӯяд мақомот баъди як муроҷиати видеояш пайвандонашро барои бозпурсӣ ба идораи пулис даъват карданд. сабабашро гуфтам ки ин бубинед ин фарзанди шумо чӣ ҳарфое мегӯяд. манзур ҳамун видеои ки дар расонаҳо дар бораи қазияи фарзанди ман суҳбат кардам, иноро бо хонадони мо нишон доданд ва гуфтанд ки ин фарзанди шумо сару садо мехезонад. Саидов гуфт ин даъватҳо баъди он сурат гирифт ки мақомот писари ноболиғи ӯро ки дар мадрасаҳои исломии Бангладеш мехонд ба кишвар баргардонданд. ӯ нигаронӣ карда буд ки фарзандашро дар рӯзҳои истироҳат низ ба хона рухсат намедиҳанд. мақомот гуфтанд кӯдакон баъди гузаштани раванди мутобиқшавӣ ба хона ҷавоб дода хоҳанд шуд.